дар кори ин ҳамоиш намояндагон аз вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, намояндагони лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои обӣ дар Тоҷикистон, намояндагони ташкилотҳои байналхалқиву ҷамъиятӣ иштирок доштанд. Ташкилкунандаи ин чорабинӣ ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеъ мебошад. Форуми занони ҳавзаи Сирдарё ҳанӯз соли 2019 бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеъ дар ҳамкорӣ бо ташкилоти Хелветас ва лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои обӣ дар Тоҷикистон ташкил шудааст. Форуми мазкур дар доираи шӯрои ҳавзавии дарёи Сир, яъне ки таъсис ёфтааст ва дар ин ҷо ҷалби занон хело ҳам фаъол аст оид ба идоракунии захираҳои обӣ дар ҳавзаи дарёи Сир. ва ҳаминро бояд дарҷ намуд ки чӣ тавре ки ҳамагон медонем, имрӯз дар ҷумҳурӣ ислоҳоти соҳаи об яъне ки бо маром татбиқ гардида истодааст ва яке аз вазифаҳои асосии ислоҳоти мазкур ин идоракунии захираҳои обӣ дар доираи принсипҳои идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои обӣ, яъне ки иштироки ҳамаи бахшҳои дахлдор дар идоракунӣ ва истифодаи захираҳои обӣ мебошад. дар чорабинии мазкур намояндагон бо воситаи канали YouTube меҳмонон аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Олмон пайваст буданд. Форуми занони ҳавзаи Сирдарё бо он мақсад ташкил дода шудааст ки нақши занонро дар татбиқи барномаҳои захираҳои оби ин ҳавза фаъол созанд. нишон додани он ки занон бо баробари мардон дар раванди ҳалли масъалаҳои захираҳои обӣ ҳуқуқ доранд. Маҳз ба воситаи форум занон ҳадафу манфиатҳои худро дар масоили захираҳои об ҳимоя карда метавонанд. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштироки занонро дар ҳамаи бахшҳои дахлдор, яъне ки хело ҳам боло ва зарур медонад ва иштироки занон дар ҳамаи бахшҳое ки вобаста ба чӣ ба идоракунии захираҳои обӣ ва дигар чо бошад, ин ҳаст, назаррас аст. дар доираи лоиҳаҳо ин форум бо занони ин минтақа барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ, санитария ва гигиенаи об, донишҳои кишоварзӣ, семинару тренингҳои маърифатбахш гузарониданд. дастрасӣ доштан ба оби тоза, чораҳо барои кам кардани таъсири тағйирёбии иқлим ва ин тадбирҳо бо воситаи фаъолсозии занон ва махсусан ҷавонон ба чорабиниҳои минбаъдаи ин форум мебошад. шиори форуми ҷашнӣ чунин буд: расидан ба баробарии гендерӣ ба воситаи баландбардоштани худшиносии ҷомеъ мебошад. дар қисмати тантанавии форум муаррифии ба имзорасии меморандуми форуми ҳавзаи занон ва қабули номзадии аъзоёни нави форум баргузор гардид. дар баробари ин барои фаъолияти назарраси 2 соли охир ба фаъолони ин форум сипоснома барои ҳамкорӣ дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуд. гузориши Илҳом Ҳошимов, Мафтуна Шукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.